با خواهش زیادی شما دخترکو انمی سپریای زکازنای تو نما یه جا یافتگیم همه قدر زور همه قدر ارزان نگاه کنین اینو افکتی را دیده نه به حد خوشروی و یا سومسا защитній مثال обозی رفتن میشه پنیو که اینا برای خودتون سفید کردن تمامی جدا میشه و که ایرا استفاده برین 10 سومون سپری удобнее که 10 سومون ایرا بیننده چه سفید کرد بعد стойкия духтарако мешава ки мисол руда мешава айрам бикунӣ зур ба ҷои пудра бикунӣ зур асаб сафед мекардай духтаро диде на 10 сомон ина шумодама арзонша ёфтам ана баъд медонед инҷа да чиай анам хел ва ё ҳастай депилятора ё спреян депилятор спрей иам зурай эффекташ нархш ирам акция кардагиан 10 сомон шок нархояй духтаро успед кунен ази бо чанд намудшай и запах дора на ина лимоновиш бидай марамат нарх 10 сомон бозори корвон бинои корвон сити мағозаи вива парфюм бисёриё медонанд иҷара ина духтарома страничкашон отметид мекунам рақамашона мемонам агар омада натонен бинависен дарава как доставкатон мекунанд хеле боракои эксклюзив боракои арзона дарав мебардоранд барои ҳавай успед кунен тамом нашида биёен духтаракои хушрӯсозе назарин саломатиётон хубай ина боз ҳам мағозаи вива парфюм омадем бинои корвон сити даяй марамат як мошонада ҳами қадар бурако омадагиай духтаро нишонтон метим 5 сомон 10 сомон марҳамат ажҷанавор бисёр дорум бисёриё медонанд аллакай нигоҳ кунед духтаро новинкои фасон ҳар он чизе ки дар лесницашон мебинед ҳамаш 5 сомон айбовар мекунед ҳамаш пен туш помада ҳама чӣ доранд 5 сомон ҳар он чизе ҳаст иҷода 5 сомон духтаро номерашона мемонам страничкашона отметид мекунам бидроен бо катихчонам суҳбат шавед инами магазин вива парфюм аз дохил медроям аз дохил ма шумода бо нишон метим новинкаҳошона тамоша бино ҳар он чизе дар анами калидоршон ҳастай 10 сомонай мана як бора как бинен ҳозир ҳамаи ҳаминора бо ма ҷудогона чандша навор гирифта нишонтон метим ина комплектҳоям 10 сомонай ини хайлайтеру мисол дигару чизоям 10 сомонай утижок 10 сомонай тамоша бино ина марамат ҳар он чизе мебинен 10 сомон анами калидорда ҳамаш 10 сомонай ина бинен иша 18 фасонай борошон иша 18 фасон лекин духтарако нигоҳ кунен дохили мағоза дар дохили мағоза борои брендови бисёрай ино нархошон ҳар хелай нархошон дастрасай нисбати бисёр ҷо нархои беҳтаринай марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунен як бора ки новинкаи фасон омада духтарако нигоҳ кунен 2 в 1 румяна дораву хайлайтер дора диден ду расветкагӣ марамат нархш боша шок 5 сомон акция шидагиай 5 сомон марамат духтаро иҷода борои новинка бисёр ай ҳозир ма шумода нишон метим каседа дар корай ин хеле тена найнош ина ин хеле тено ҳастай духтарако иношам 5 сомон иҷа интихоб беҳад бисёрай духтаро ма рақамошона мемонам доставка дар кортон боша барои савдо мегирен барои мисол худтон мегирен барои туҳфа мегирен марамат биёен бозори корвон тарафи пажарками бинои корвон сити якум ошёна мағозаи вива парфюм ҳар чизе ки нем вайда дидестен кулесницада ҳамаш 5 сомониай марамат ира бинен интихоба бинен ана новинка у мана новинка духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен як бора ки ҳам фасон омадай дар вива парфюм анам хе помадаи прозрачни и ҳам увлажнение мекуна лаба ҳам блёск дорада марамадам ха хушрӯчая боварӣ дору маъқултон мешава баъд шотичнишам ҳаста вай хеле товтияк буд ана и хеле вайшам ҳаста жидкишам мана аз ин 4 расветка дора ира бинен чӣ хушрӯай ҳам лаба увлажненият мекуна ҳам блёск дора бе адам помадои бисветни бисёр мепурсанд ина марамат тамоми намудаш ҳастай моделако бисёр омадагианд ира бинен 5 сомон румяна мегиред ина хе помадаҳо мегирен матвишам ҳастай блеск доршам аст хулас ҳама намудаш ҳастай тамоми намудаш 5 сомон бозори корвон тарафи пажарка бинои корвон сити якум ошёна мағозаи вива парфюм ма рақамошона мемонам барои маълумоти бештар бо хичонкати ҳамсӯҳбат шавед як бора как бинен доставка доранд страничкаи хичонам отметид мекунам бидроен тамошо кунен подписатсия кунен анамхи таналниёи новинка омадай духтарако танални намхи хар ази кремуш буд даётон боша ҳозир бошад таналкаш омадагия марамат чанд намуд дора
касседа дар корай акция 5 сомон бовар мекунен марамад иҷода чанд рақам дорад рақамош ҳамаш ҳаста чанд модель дорад тамоми намудаш 5 сомонӣ марамад ина биби крем ҳам ҳастай дар кортон бошад марамад биёен ино чианд ина прозрачниё Ё база под макияжа. И база под макияжа аз инам чанд намуд буда ёям 5 сомона ина 5 сомон духтарако дар кортон бошад иҷода бойнаи ваяко ҳастай ина марамад консилерои фасонам чанд намуд дорад нархошон 5 сомон бозори корвон бинои корвон сити якум ошёна мағозаи вива парфюм инаи базоошона тамошобино пеш аз макияж кардан вақте шумо мемолед 24 соата будай диден стоики макияжтон 24 соат меистодай хулоса дар кортон бошад нависен ҳами харора некем таъриф мекунана ина нағзай гуфтан ина духтаро 5 сомон кардагиян дар кор боша интихоб кунед духтарако нигоҳ кунед умувалкора акция кардиян ина бринҷишу кокосовиш ҳам хазурай шотичкашон ҳам удобняй тамошобино вақте ки мисол косметикотон рӯтона мешувен ку минутдаям хе мулоймакай вая мегирад чӣ қадар ва дастое ки боша мисола туштонай мисол қаламтонай ҳам хе макияжтона хушу тоза мекуна марама духтаро удобнияй мулоимакай шоткаш майда майдая мана марҳамат акция шидагай 10 сомон инамудуш аз бринҷай инамудуш кокосовия марамат якташа мегирен ку духтаро бовар кунен қариб 1 сол мебара ҳам арзон шидай ина марамат бигирен ҳам бори зурай раҳмат мегӯед собун кати дигар мисол касе собун кати мешон нашвен дуда бар рура хой намекунай рура хой намекадай духтарако марҳамат барои мисол маршинка тез пайдо накардан амира истифода барен и амхе без зарар косметикаи шуморо аз чашмтон аз рӯтон амхе тап тоза мекуна бозори корвон тарафи пажарка бинои корвон сити якум ошёна мағозаи вива парфюм духтаро иҷода интихоб бисёрай ҳама чи овардагиян нигоҳ кунен 10 сомон духтаро агар хоҳен бедухи бӯи фасони хушрӯ кунен марамад ма шумода я намуд лосьона тавсия метиҳам ино бори таиландана таиландски бори оригиналай акция рафтестай дар вива парфюм чанд намуча овардаган ҳам хубош хушрӯи лосьонора стойки будай бад биненда ҳар якташ запахош ҳархелай анаи какаониям хубуш ба мазачае ки ана ино мисол ваёш запахошон гулай чанд намуд цветочния диден духтаро ҳархелай бош стойки беҳад хушрӯ лосьон барои мисол бадан марамат беҳтарин вариант ҳамаги 10 сомон бовар мекунен духтаро раҳмат мегӯед якта ай ҳам як бигиренда духтаро махлутон мешава бозори корвон тарафи пажарка бинои корвон сити якум ошёна мағозаи вива парфюм боракои новинка беҳад бисёр омадагияй духтаро арӯсако иҷода шумода борои беҳтарина интихоб кардагиян бо нархҳои дастрас марамат биёен корейски тональный крем омадай тамошобино зури бад будай таъриф кардан аз бренди биби крем марҳамат ина касседа дар корай акция кардагиян нархҳошон 10 сомон бовар мекунен 10 сомон духтарако нигоҳ кунен ҷа чанд модели дигашам омадай ҳамино ҳамаш ино бо барои офтобая SPF дора диден духтарако солсазашини дохилашда марамат аз ина метавонен интихоб кунен нархи беҳтарин ира бинен аз анаи мак матвиш омадагияй иҷода тональниёшон барои сухои кожа барои жирни кожа тамоми намудай мана тамоми намудуш 10 сомон бозори корвон бинои корвон сити мағозаи вива парфюм рақамашона мемонам ина духтаро кушонам хушрӯай кушонам доран чанд намуд краскои қошам доран хулас инамҷа чизе мебинен ами калидорда 10 сомон ай ҳамаги успет кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен страничкаи худшона дар инстаграм отметид мекунам будроен бо дароҷа новинкаҳошона пайгирӣ кунен бисёриё брендови косметика мепурсанд тоналка мепурсанд духтаро ҳозима шумода як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам биёен нигоҳ кунен тоналникои вай овардагиян шанел оригинало ҳаминора чанд мефурӯхтен 90 мефурӯхтен паҷон акция кардагиям 6 сомон ва чӣ хоназ духтаро нигоҳ кунен и гарантия дорада хушрӯ места хушрӯ места SPF бисёра граммшам бисёрая паҷон духтаро дидена ҳам граммуш бисёрай ҳам SPF дора мисол тоналка дар ҳами тобистонам мекунен ҳам стойки будай
варианти сабука ки хушрӯ ду рақам дора нарх 60 сомон шуда ай 90 сомон 60 сомон шудага иҷада бо дигар намудош ҳама стай таналкои оригинал ино чандиян Я паҷон 80-90 мефрохим, 70 кадагем. 70 сомон оригинал шая. Ана марамат бо ина намуду ҳастай. Дар кортон боша. Тамоша бино. И мағоза да ай 5 сомон сар мешава нархи таналка. Лекин бори оригинал мепурсед. Марамат ина оригиналои 100 сом, 60 сом, 70 сомон шудагай биёен харидорӣ кунед ё ки нависен доставкатон мекунанд. Бозори Корвон, бинои Корвон Сити, якум ошёна мағозаи Viva Parfum. Арусако иҷа ҷои шумояй. Барои ки ҳама читона миёвен бо нархи дастрас, ҳам барои хитон, барои пешоинатон, ҳам барои дугонаотон косметикаи арзони 5 сом. ҳами пудраи Флёра оригиналша мепурсанд, Golden Rosa оригиналша мепурсанд. Марама духтарако биёен ина оригиналои якум сорт дар мағозаи Viva Parfum омадагай бо нархҳои дастрас. Якум сортош марамат иҷа бо дуюму сеюм сортош ҳам доранд 10 сом 5 сомош ҳам аста. Лекин ина марамат бори брендаш дар кортон бошад биёен ҳастай. Бозори Корвон Viva Parfum, бинои Корвон Сити мағозаи Viva Parfum. Иҷада инами иҷада кадом намуд пудрое ки дидестен ку ҳамино ҳамаш пудрои оригиналанд. Марамат бинависен бо катихичон ҳамсӯҳбат шавен. Иҷада пудрои 4 этажа ва 5 этажаи фасон доранд. Ина хе пудрои брендови мисол майдакай, лекин зури бадайда. Анам хели пудрои бренд доранд. Хулоса ина тамоми намуча аз ин нуқтаи савдо харидорӣ карда метавонанд ё ки заказ кунед доставкатон кунанд. Тамошобинони азиз, марамат кассе шампунои оригинал мепурсед. Марамат ина биёен дар мағозаи Viva Parfum тамоми намудаш омадагай ҳам гел для душои хушро омадагай бо нархҳои дастрас. Медонен ку борои ино арзонай, бори хичонай дасти аввалай барои ҳам нархҳошон фарқ мекуна. Дастрасай тамоми намудина дизадаран дар корайтона шампуну мисол гелу бальзаму дигар чи дар корай биёен аз наздик бинен. Духтаро ҳозир ма иҷада борои вайшона оригиналошона нишон додистам. Лекин ино шампуно ина клеяру дигар ку 5 сом 10 сомаш ҳам доранд. Лекин ина оригиналош ки дар кортон боша оригиналш ҳам ҳастай. Марамат бозори Корвон ина биёен бозори Корвон бинои Корвон Сити якум ошёна мағозаи Viva Parfum. Ана бад и бландаранда я номи амира гуфта натонистам духтаро. Фоиза салоно мегиранд бисёр. Ана бадана ин намудаш ҳастай бо нархҳошон нархҳои хубай духтаро. Марамат бисёр ҳам чизора мепурсидиян. Ина духтарако кассе пурсида буд биёен омадагай бори новинкашон меёбен. И тарафдам будая ҳамаи чи нихе собунои фасон ҳастай. Хулас собунои дубайский тамошо бино иҷада тамоми намуди бальзамо ҳастай. Ина чизе ки гирифтаниен омада як борошона бинен. Ай ҳами дизадаран нигоҳ кунен чанд намуд дизадаран доранд. Ай духиёшон ҳамчунин аз 5 сомон сар карда духӣ мешава дар иҷа то мисол чанд сомаи ҳами ваяй брендо ҳаста. Мана марҳамат биёин духтаро.